Дискотека равам хали фикр кард. Вай худаш дискотека ба дискотека мегарда, зани тоҷикай. Зани тоҷикай, вай мара тамошо кардест. Ая дидам. Билети ай Тоҷикистон иҷа омаданшам, нарху навоша пурсидам, $500 мешавад. Зара, барои чӣ бисёри нафарро через посадка аввал Дубай мераванд, баъд аинҷо Туркия? Ҳамин чиза фаҳмидагӣ, ягон бор мушоҳида кардагӣ? Ма бораи ғарибидам, азоби ғарибиро мекашам. Ранги ма дар Дубай нестам, дар ҷоҳошон аст, барои ҳамон мебахшам. Ма беширинӣ наметавонам. Папути авқот мегирам, ё дар хона мехӯрам. Тоқат кун. Айда тоқат кун. Мегуфт, соҳиби ҳама чӣ меши, тоқат кун. Кашдагиро мефаҳмам. Лекин вақти азоб кашдагӣ нестай, нони ғарибиро хӯрдагӣ нестай, азоби ғарибиро гаштагӣ нестай, нафаҳмидагӣ ку намефаҳмам. Любой дар ин калаи пустоиш любой чӣ биёяд ку ҳамун фикрро мекунам. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн, ҳаводорони Зараҷон. Ва ногуфта намонад, инак суҳбати рӯ ба рӯ ҳамроҳи Зарабону хонуми зебо, мавсими ду, яъне қисми дуюмаш, ба хоҳиши дили мухлисоина манзури шумо мегардад ва банда апай Зарабонуро саломи худро мепазирем. Хуш омадед, апай Зарабону, боз ба барномаи суҳбат рӯ ба рӯ. Салом алейкум, зинда бошед, бинандорон. Ташаккури зиёд. Яъне то охири барнома мора ҳамсафар бошанд. Ва якум саволе ки пеш ман шумо дам метавам, ба аҳли мухлисон мегӯм, ки қисмати саволҷавобҳо якум бисёр дар байни мардум паҳн шид, ки Зара балки дар Туркия не, дар Дубай аст. Якум савол барои шумо. Гӯш кардесен, апай Зарабоно? Диюм, ки оиди ба Туркия рафтан чӣ қадар маблағ сарф мекунем. Сеюм, оиди зиндагии шахсии Зара, ки дар як муддати муайян як гапи чапи зиёдтӣ шудагиай, оиди анаи суҳбат мекунем. Мегзарем ба қисмати саволҷавобҳо. Апай Зарабону, тайёр ҳастед? Якум савол аз ҷониби як ду духтари тоҷик ба ман шид, ки Зара дурӯғ мега барои шумо, вай дар Туркия нест, балки дар Дубай ҳаст. Шумо ин чиза чӣ хел қабул мекунед? Аксарияти духтарои худмон дар имо, дар Вайбер, дар Ватсап номи аслии худшон нест. Махсусан сурати дил мемонанд, ягон галочка, ягон чизи интересный мемонанд. Гапа кушодӣ, номи ҳамон одама гирифта ҳамин гапа гап зан. Сурати дил дар имо сурати дил дорад. Дил дорад. Вай мара дар куҷо дида буда? Вай мега, ки ман Зарара даже доказать карда метавонам, ки дар як дискоклуби Дубай дидагим. Вай худаш дар Дубай буда? Бале. Дар Дубай да? Не, ман ҳоли ман иҷода гапи ягон гапи ганда гуфтанӣ нестам. Ин хеле ки ҳамун духтаре ки вай мара ҳамин гапу ҳамин дискотека равам хали фикр кард, вай худаш дискотека ба дискотека мегарда, зани тоҷикай. Зани тоҷикай, вай мара тамошо кардестай. Вай мара тамошо мекунад, ки и гапҳоро мара гуфтестай. Ман дар Истанбулам. Ман а ягон кас қарздорам нестам, а ягон касам наметарсам. Вай бобан, дига ман ай бандаш наметарсам. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Ва ина, дӯстони азиз, ба як саволе, ки нисбати шояд дар ягон комментария санъатчиҳо дар ягон навор бинависанд, ки мисол Зара ҳами хеле ба ҳами хел ҷо рафтага. Ина дар асл бинед, бо рӯзҳои наздик барномаи дига мешавад, ки Зара аз ҷо ва кор ва фаъолияти худ барои мо сабт мекунад ба либоси миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои Туркия. Саволи дуюм ба шумо чунин дода мешавад, ки гуфтум ку оиди рафтани Туркия чӣ қадар маблағ сарф мешавад? Ман, Раҳим, як ду рӯз пеш, рӯзи панҷшанбе буд, дидум. Ҳамиҷада ма вая дидам. Билети ай Тоҷикистон иҷа омаданшам, нарху навоша пурсидам, $500 мешавад. 500 доллари амрикоӣ? Ба пули ҳамиҷа ҳисоб кард, панҷсаду чанд доллар мешавад, гуфт. Аз Россия рафтан чӣ? Ай Россия иҷа биёӣ, иша аниқ вай намекунам, барое ки ман холам кати гап мезанам. Мисол, ваё гуфтан ай 3000, як хелаш меган 3000, як хелаш меган 8000. То 8000 омада метавонам, лекин ай Москва ният кунад, ки Истанбул миём, дар Истанбул, мисол, каме истироҳат мекунам, бо мегардам, Москва мерам, то гражданин набоша, Истанбул омада наметавонад, дига Москва рафта наметавонад. Зара, барои чӣ бисёри нафарро через посадка аввал Дубай мераванд, баъд аинҷо Туркия? Ҳамин чиза фаҳмидагӣ, ягон бор мушоҳида кардагӣ? Сабаб дар чӣ бошад? Ман ҳамун рӯз манам гуфтам, ман ҳамун рӯз гуфтам, ки мақсад ҳаста, посадка кади Узбекистон мепара, гуфт, ай Узбекистон баъд иҷа мепара, 26 саат мепара, мисол, 26 саат дар раҳай бо ҳаст. Мисол, ай ҳисоби ҳам пулаш камай, арзонтар меғалта, чунки ай ӯ ҳисоб боша. Яъне ранги чӣ хеле ки маршруткаҳои хуно по пути мегирана. Ина, дӯстони азиз, дар бобати дуюм, сеюми ҳамроҳи апаи Зарабону фаҳмидем ва суол кардем. Дар саршави барнома настроение апаи Зарара вайрон намекунем, чунки ҳар як мардум, ҳар як нафаре ки моро тамошо мекунад, худаш аз пастиҳои зиндагӣ, аз азобҳои зиндагӣ хаста аст. Бояд мо як барнома, як чизе кунем, ки хушҳол шаванд, як лаҳзаам бошад, вақти худро хуш кунад. Мегзарем боз ба қисмати саволҷавобот. Пеш аз саволи навбатиро шурӯъ кардан, як чор мисла аз суруди беҳтарин баҳри мухлисо замзама кунем, боз барномаро давом медиҳем. Монаги ғарибӣ. Махсусан ҳатман бояд ғарибӣ бошад, ки худа дар ғарибӣ нони ғарибиро хӯрдам гуфтӣ, як бор нони ғарибиро бихӯре, ҳама вақт мерай ку. Махсусан бояд барои ғарибӣ бошад, ки худа дарк кунӣ. Медонӣ барои чӣ? Рӯзу соатиш бу дар анами ҷое ки ман шиштагиам, дар анами мизе ки ман шиштагиам, дар ҳамҷа шиштагӣ будӣ, барои ғарибо суруд мехондӣ. Айни ҳол худат ғарибӣ, барои махсусан худата, барои кулли ғарибон бихон. Чибане? Рафтем. Ман ғариб шидам, бо чандин бора шояд, мисол, бо ман ғариб шудам. Бо ҳози суруде ки ғарибӣ мехонам, баҳри ҳамун ғарибое ки айни ҳол ма бораи ғарибидам, азоби ғарибиро мекашанд, ранги ма дар Дубай нестанд, дар ҷоҳошонанд, барои ҳамон мебахшам. Гап нест. Ина, мухлисони азиз, дастгирӣ мекунем. Рафтем. Ғариби дарду ғамро бешу кардӣ, ғариби синаҳоро решу кардӣ, чаро аз дина дидат то ба имрӯз ғариби ҷабур бар дарвешу кардӣ? Дили чок ғарибӣ, ғамнок ғарибӣ, номат равад эй кош дар хок ғарибӣ. Дили чок ғарибӣ, ғамнок ғарибӣ, номат равад эй кош дар хок ғарибӣ. Дар хок ғарибӣ. Аҳсан, аҳсан, як порчаи хуби пурмазмунро барои мо тӯҳфа кардед, махсус барои мардуми ғариб, анам нафароне ки ин лаҳза моро пайгирӣ карда ва тамошо кардисанд. Ва, дӯстони азиз, як чиза хотиррасон кунам, ки мо ҳамроҳи апаи Зарабоно тасмим гирифтем, ки як барномаи шӯхиомез баҳри шумо из аз шаҳри Туркия ва мо аз Тоҷикистон манзури шумо бигардонем. Чӣ хел мо барномаи нами барномаро ки барои шумо тамошо кардесен, айни ҳол метавонед, ки дар комментария фикри ақидаи худро нависед ва оиди приказ додан ба Зара, ранги челлендж стоп нева, мо дигар хел мекунем. Мақсад, ташкил мекунем, Зара дар хонаш чӣ хӯрданӣ дошта боша, ягон савол метиҳем, ки мақсад арси кола бихӯ ё ягон печенье бихӯ, як суруд бихон, овози гирияи кӯдака, чизе ки барои шумо интересный, барои хушҳол шудани шумо метавонед дар комментария нависем. Бо мо номи анамо нафароне ки комментария менависанд, аз номи анамо шахсиятҳо суола ба апаи Зара пешниҳод мекунем. Ва метавонед, ки ягон савол, ягон дархостам барои иҷро кардани нақши ма дархост кунед. Ман саволҳоро ба Зара пешниҳод мекунам, Зара дарма метаҳад. Махсусан ҳамин бозӣ байни маву Зара мерава. Ман боварӣ дорам, ки ба ҳар яке шумо маъқул мешавад, писанд мешавад. Шояд бигӯяд, ки ягон минтақаи Туркия бира съёмка ка, мо бинем, мисол, дар рафти на барнома чӣ хеле ки дар шумо маъқулад. Дӯстони азиз, ан ҳамин чиза дар комментария нависед, ҳар як кадоми фикри ақидаи худро. Мо байни мо ҳар як барномада дар як ҳафта як бор мешава, 10 савол, 15 саволӣ мегирем, ба ҳар яке шумо ба ному насаб мехонем, пешкаш мекунем. Чӣ гуфти, апай Зарабону? Розӣ ҳастӣ? Баъд як чизи дигарам бигӯм. Чо кардай? Мегӯм як чиз. Баъд вақте ки мо прямой эфири якума суҳбати рӯбарӯро партофтем, бисёрон нависанд: воҳ, апай Зара фарбе шидай, бузбалай шидай. Ҳамон чизҳоро комментариёда хондем, бениҳоят ҳамин гап бисёр шидай. Ҳамин ай чӣ сабаб боша? Бузбалагита ай чӣ сабаб боша? Ай хирсандия, ай зиқияй? Не, ман на хирсандам, на зиқам. Миёна. Иҷа боду ҳавош тоза ҳай, боду ҳавош тоза ҳай. Ман ё Москва бирам, ё ина ич шаҳр биём, ё ӯ шаҳри дига, уна шаҳри Гретсия бирам, гармай, ман уҷада ширинӣ намехӯрам. Ана иҷада бошад, боз ман ширинӣҳома нишон диҳам, мехӯрам. Куи шом та чӣ дорӣ дар хона? Ина, ман бе ширинӣ наметавонам. Ба туркӣ навистагия, на? Пакетодам туркӣ хати нависагия ё тоҷикӣ хати пакети танген, шиваки? Сок. Шок мешава? Шок номи магазина. Иҷада ами мардуми худмон дар ҳамиҷа бисёрай, ҳами маркет қадай мондагида ҳами шок ҳастай. Бе ширинӣ ман наметавонам. Ширинӣ бисёр мехӯрам, ҳам боду ҳаво тоза. Дар ту ширинӣ ай, дар ма чини холӣ. Зарабоно, аз хӯрокҳои миллӣ вақте ки Туркия рафти, ягонча дар уҷай худат ба дастони худат кардӣ ё не? Як чиз дигара гуфтанем, ки вақте ки сари либоси тура мардум дидам, бениҳоят хуб пазируфтанд, хуб қабул карданд ва бениҳоят гапҳои хуб нисбати шумо дар комментария навистанд. Пас як чизи дигара хотиррасон кунам, ки маҳз барои барнома чунин либос дар хона мепӯшидӣ ё ҳар рӯза либоси танаи шумо ҳамин либоси миллии тоҷикӣ аст? Иҷа ҳамаш либоси миллиам ҳастай, мисол боям ҳастай, ҳамаш мисол ҳастай. Касида чизе хӯрам ҳамро мепӯшад. Ман ҳоли мисол ҷои ҳамун кори хидмат, ҳамун духтаракое ки мисол вай ҳастанд, ай тарафи ҳамо вай ширкат гуфтанд, ки ҳамун маркета мисол съёмка кунам, мисол ҳама дида. Як апашка гуфт, ки Зарабоно гуфт, хоҳарҷон гуфт, илтимос, ҳамун либосҳои ҳамун ҷара съёмка кун, парто, мо бинемша. Мо гап задем баъри мисол. Яъне ҳамаша маҳкам мепӯшем, мебурем, мисол ман румолам мекашам, мебурам, баъзе гун, баъзе шапка мемонам, хунук боша шапка мемонам, мебурам. Баъд бисёриҳо нависанд, ки якда комментария агар хонда бошӣ, ман махсусан далил накардам, Зарабоно агар Туркия рафтагӣ бошад, занаки айшу буромадагӣ, бихоҳӣ нахоҳӣ қатъи ягон турк соз мегирад, зан тоқатӣ надорай. Дар ин боба чӣ мегӯен? Не. Эҳо. Зара ҳамин қадар мондае, ки ягон турка мегира, сарша то метия, турк мегира, сари зарара то метия. Ака дар имо фаҳмидам, дар имо гуфтӣ, ки номи кияй дар комментария, номи шиламсиву чиламчиву любой чи аст? Анамо чиламчи миламчита и барномада номша мегирӣ. Барномаи оянда да ҳатто скриншот мекунӣ. Зан боша агар, значит худаш дар дигар давлат, ай давлати худаш, ай шаҳри худаш берун мешавад, дар дигар шаҳр ҳамин корҳоро мекунад, фикр мекунад, занои тоҷик кадомаш дигар шаҳр бирав, ғариб биравад, ҳамин корро мекунад, мекунад. Лично якумш тоба мегӯм, лично ман ҳамин корро кунам, мегӯм: э, вай занак дигар давлат омада, дар дигар давлата ҳамин корро мекунад. Намегӯм, ки кор кардаистай, пули ҳалол кор кардаистай, меҳнат кардаистай, намегӯм, ҳамин корро кардаистай. Барои чӣ? Барое ки ӯ зан худаш ҳамин корро мекунад, дигар зани тоҷикам ҳамин фикрро мекунад. Яъне ҳар як аз фикру андешаи худаш, дилнияти чӣ хел боша, ҳар як мардум ҳам хел қабул мекунад. Ман якум соле ки ман иҷа омадам. медонӣ ту, мисол насл шакара медонӣ, не? Ҳамун духтара, падару модараш дар раҳмат, ҳамун духтара. Вай саҳнаҳои мара тамошо мекунад, вай гапҳои мара мефаҳма, намефаҳма. Мисол ман ягон бор баъди ҳамун одам ман надидам. Ранги мисол фарзанди модари худам ман ҳамун одама нағз мебинам, мисол мара дастгирӣ кард, мисол ҷои коро монда, мисол нону намак хӯр шидем, на ман да намакдони вай туф кардам, на вай да намакдони ман туф карда. Ман якум сол омадам, гирияе мекардам, мегуфтам, ман безор майзуршам, ай худшам, ман мерам, ман мерам. Дар магазин мерафтем, ман намефаҳмидам, ки ё чӣ меган, чӣ намеган. Нигоҳ карда мемондам ранги девонако. Нигоҳ карда мемондам, ман мегуфтам, ки хай номша нагирам, номи духтара мегирифтам, мегуфтам, ё чӣ гуфтестиям, мегу, ман мерам, ман мерам. Мегуфт, Сайда, мегуфт, тоқат кун. Сайда, тоқат кун, мегуфт, соҳиби ҳама чӣ мешӣ, тоқат кун, ёд мегирӣ, мегуфт. Ман намедонистам, омадам, тоқат кардам, ёд гирифтам. Ина, тоқат кардам, соҳиби план шидам, соҳиби хона, худоро шукр, ҳамис омадам, соҳиби мисол кор кардам, ҷамъ кардам, мисол ба танам напӯшидам, рафт, кор кардам, рафтам, мисол соҳиби хона шидам, худоро шукр. Бале. Чанд кас навистае ки хона ҳамун гапе ки дар бораи хона нависиянд, ки Зара дар чандин навор гуфт, ки хона дорум, бо даим мега хона не, ва ё ягон гап камтар ноҷо гуфтаги, дига хел қабул кардагианд. Зара шукронаи Аллоҳ хона гирифт, даже мо съёмка ҳар як наворе мерафтем, зодрӯзушда ва хабаргирии Зара махсусан хонаи худаш, съёмкаи худаш буд. Шукронаи Аллоҳ дорай, хонаи обод дорай. Фақат як кас боша, ки хонадомод бигирад, як кас боша, хонадомод бигирад, ама мақсад корвон порвон да кор кунад, соза қарибтарак ая. Як кас боша бугӯй, зан биги бугӯ, хона гирифтум, зан биги бугӯ. Хай, фарқ чи, бигир шохи, дар хона та калони ку кӯдакора мемакона мегарда. Ягон гапи вай гуфта бошам, бахшиш шуд, лекин мардуми худмон хафа нашаванд. Мардуми худмон маданият камтар қафотар мондагиянд. Ай парайра. Серьёзно қафо мондагиянд. Хай, барои ҳамоқа фикр намекунад. Мардшам бошад, заншам бошад, фикр намекунад. Агар азоб кашидагӣ бошад, фикр мекунад. Мефаҳма, азоб кашидагиро мефаҳма. Лекин вақти азоб кашидагӣ нестай, нони ғарибиро хӯрдагӣ нестай, азоби ғарибиро гаштагӣ нестай, нафаҳмидагӣ ку намефаҳма. Любой дар ин калаи пустоиш любой чи биёяд ку ҳамун фикрро мекунад. Одами бад фикр мекардагӣ. Ана дидем. И Зара ку, и Зара ғариб нест, и Зара шоирае, дар оҷа мерава, шеъри туркӣ менависа, и гапзанира би. Алифбои туркиро ёд чун мета? Хеш келебсиз, хеш келебсиз. Миннатдорем аз чунин суҳбати самимӣ, суҳбати ботинан гарми Зарабоно ва бисёр хашмгин шудани Зара нисбати далелҳое, ки мардум нисбати Зарабоно гап задан ва суханҳои нисбати Зарабоно гап задан. Ҳар як тӯҳмати ногаҳонӣ мега, ки дили мардума, дили нафареро, ки тӯҳмат мекунӣ, ханҷар мезанад. Мисол Зарара бинин, ранги ҳамун тигри девона шидоз, агар занҷир намебуд, ҳамин параи телефон мебуромад, мара мегуфт, кияй вай ҷаб ёрш. Ва ногуфта намонад, Зарабоно дар Ютуб ҳам як сайт кушодаги аст. Бале, пай Зарабоно дар Ютуб сайт кушодаги, даромада обуна шен. Зара Алгул ая, Зара Алгул, бидроен, обуна шен. Сурудои беҳтарин мепартоя, гирёи зур дорай, бо макияж пакияж, любой чи дорай. Инстаграмшам бидроен, бо бисёртар ба фикрам дар Инстаграм высетием 28 соат. Инстаграмам, Ютубам ҳа. Дӯстое, ки мисол ҳозир тамошо мекунанд, яхелош фикр мекунанд, ки Зара дар Дубаяй. Ман съёмка мекунам Дубая. Съёмка мекунам, мепартоем, дар сайти ма тамошо кунед, Зара Алгул. Тамом, ина дӯстони азиз, ҳама каса медроем, тамошо мекунем. Боқӣ Худо нигаҳбонтон боша. Фақат дар комментария бинависед, ки дар барномаи оянда мо ба Зара чӣ приказ бидем, чӣ бихӯрад, чӣ кор кунад, чӣ суруд бихонад, чӣ хел гиря кунад, ҳамаша гап занен. Фақат барои хушҳолии шумо ва хушҳолии Зарабону. Фақат чӣ савол бута? Фақат ширинӣ, яъне, а? Хайр, Худо нигаҳбон, то барномаҳои оянда, дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон бошем. Хайр, то барномаҳои оянда.